муштариёни тарҳи манзили дастрас бо нигаронӣ аз таъхиркориҳо дар баррасии қазияи ин ширкат мехоҳанд ба ин баҳс ҳарчи зудтар нуқта гузошта шавад. мирзо раҳим бобоев муштарии манзили дастрас аст. мегӯяд солҳо дар муҳоҷират кор кардааст то соҳиби хона шаваду аз мушкили иҷоранишинӣ раҳо ёбад. соли 2015 барои хариди хона ба масъулони манзили дастрас $25,000 додааст. шашум ошона блоки 2Б буд. И короче вақте ки моҳи август моро бачаҳо телефон карданд ки коро безефда омадем. вақте ки ҳамин пеши ҳамин раиси ҳозирии манзили дастрас даромадем гуфт ки ай моҳи май 2018 шартномаҳои мо ҳамаш аннулируи чи дигар. вақте ки моҳи август мо омадем пеши ҳамин роҳбари ҳозираш даромадем, ҳамҷо як котибаш омад, шахсан маро нишон дод, гуфт хонии якҳама дигар одам мо фурӯхтем. мақомоти додситонии кишвар амволи Нурулло Наимов раиси собиқи манзили дастрас ва чанде аз ҳамроҳонашро ки ба иттиҳоми қаллобӣ дар боздошт қарор доранд, ҳабс намудааст. гуфта мешавад ҳаҷми маблағи ба ҳабс гирифтаи онҳо ҳудуди 20 миллион сомонӣ аст. савса ниёзова 3 сол пеш ба умеди соҳиби манзил шудан ба масъулини манзили дастрас $14,800 пардохт кардааст. роҳ барои ширкати оизраи манзили дастрас умуман кати мо гап задан ҳам намехоҳанд. моро наздики ҳамунҷа даже иҷозат наметиҳанд ки равӣ. теста мо фирмаи ҳукуматӣ гуфта бовар карда ба инҷа пул спурдагӣ. мо фирмаи шахсӣ нарафтем. мо иминои фирмаи ҳукуматӣ рафтем. мана ин рӯзда бошад моя мегӯянд ки шумо гунаҳгор. мо намедонем гуноҳҳои мо дар чӣ. ба иттилои шаҳрдории пойтахт манзили дастрас дар ҳоли ҳозир ҳамагӣ 825 муштарӣ дорад ва корҳои сохтмонӣ дар ин ширкат идома доранд. тоҳир Ёрмаҳмадов, яке аз ҷабрдидагони дигари манзили дастрас, мегӯяд умедвор аст додгоҳ қароре содир мекунад ки ӯ соҳиби сарпаноҳ мешавад. соли 2013 дар корхонаи манзили дастрас даромадем хонахарид. аммо раис Нурулло гуфт ки ина хонаҳои фурӯхтагӣ инаёян журнала ҳуй кард. инаиш гуфт фурӯхтага, инаиш гуфт нафурӯхта, кадомиша мегирем бигирем. ҳамо ҷудо кардем, гирифтем $19,500 да дастш додем. шартнома, чек, муҳр, печат, имзо мара кард дод. аммо хай ҳамин ҳукм мекунад ки ҳамин мардум як тиканоша биёвад. бо пага як соҳиби хонае, пага бо мисол як соҳиби як хаскапае бишавад ки мисол дар қади кӯча намонад. сохтмони хонаҳои манзили дастрас дар душанбе соли 2013 шурӯъ шуда, қарор буд моҳи сентябри соли 2015 нахустин соҳибони худро пайдо кунад. нафарони бехона дар душанбе дар ин тар роҳи ҳалли мушкили худро медиданд, вале дар 5 соли гузашта мушкилашон дучанд шуд.